салом тамошобинони муҳтарам. хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 10 феврал ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. шиканҷа дар боздоштгоҳ ва зиндонҳои Тоҷикистон мавзӯи аслии музокироти Хуан Мендес, гузоришгари вижаи Созмони Милали Муттаҳид бо мақомот ва ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон гардид. 10 феврал дар мулоқот бо Сироҷиддин Аслов, вазири хориҷа, масоили марбут ба иҷрои паймони зидди шиканҷаи Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон ва ҷараёни иҷрои тавсияҳои қаблии ин гузоришгари вижа дар масоили шиканҷа баррасӣ шуд. Дар ҷараёни ин сафар Мендес ният дорад ҳамчунин бо шароити маҳбасҳои Тоҷикистон шинос шавад. патрулҳои муштараки полиси тоҷику қирғиз ба гашти муштарак дар 8 масири нуқтаҳои доғи марзи Исфараву Ботканд шурӯъ карданд. марзи Тоҷикистону Қирғизистон баъди муноқишаи рӯзи 11 январ ки ба тирпаронии марзбонҳо печид, баста боқӣ мемонад. дар наздиктарин фурсат аъзои комиссиони муштараки ҳукуматӣ бояд баҳои худро ба ҳодисаи маҷрӯҳшавии 8 марзбони тоҷику қирғиз эълон кунанд. дар ноҳияи Ҷомии нуқтаи фурӯши ғизои зудпухти шаурма дар назди бозори марказӣ баста шуд. ин тасмим бо амри мақомот баъди он гирифта шуд ки 11 сокини маҳаллӣ баъди истеъмоли хӯроки сохтаи ин дукони сарироҳӣ ба беморхонаи марказии ноҳия муроҷиат карданд. саломатии онҳо баъди як рӯзи муолиҷа мӯътадил шуд ва ҳамаи шифоёфтагон ба хонаҳои худ баргаштанд. расмиёти зарурӣ гузаронида мешавад ва ҳама ҳуҷҷатҳо пас аз гузаронидани таҳқиқ саволу ҷавоб бо дидагон ба прокуратураи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии барои андешидани чораҳои зарурӣ интиқол дода мешавад. дар пайи барфрезиҳои ахир ва сардиҳои бесобиқа дар шаҳри Кӯлоб боми 2 мактабу 2 ферма, як бинои маъмурӣ, корхонаи коркарди пахта ва хонаҳои истиқоматии маҳаллӣ осеб диданд. дар ҷамоати деҳоти Зиракӣ боми фермаи Бахт фурӯ рафт ки дар он беш аз 80 сармол нигаҳдорӣ мешуд. ферма мози истодагиам ҳамагӣ масоҳата 60-80 квадрат дар бар мегирад. сабаби бахши бисёр боридан баландия 60 сантиметр, болопӯши 1000 квадрати болопӯш шикаста дар замин афшиданд. баландии барф дар ноҳияи Кӯлоб ин шабу рӯз то 70 сантиметр мерасад. ситоди ҳолатҳои фавқулода мегӯяд ки пеш аз ҳама машғули аз барф тоза кардани боми манзилҳои сокинони маҳаллӣ мебошад. бонки миллии Тоҷикистон 5 навъи тангаи нуқрагии хотиравиро сикка задааст. бонки миллии Тоҷикистон ба ифтихори 5500 солагии шаҳри бостонии Саразм ва 3000 солагии шаҳри қадимаи Ҳисор, ҳамчунин силсилаи бозиҳои олимпӣ, як зумра тангаҳои хотиравӣ арзишон аз 150 ва 100 сомониро ки аз нуқраи холис сохта шуданд барои ашхоси ё барои ҳадафҳои нумизматикӣ баровард. барои дидани шакли муфассали ин навори видеоӣ ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.